Салом тамошобинон, дарси панҷум дар курси асосҳои забони барномасозии Java. Мавзӯи имрӯза хатҳо яъне string бо англисӣ, ибораҳои доимӣ regular expression, интернационализатсия. Ин мавзӯъ инчунин аз он иборат аст, ки таҳиягарон аксар вақт вазифаҳои марбут бо коркарди иттилооти матниро иҷро мекунанд ва дониш ва таҷрибаи қавии кор бо хатҳо ба шумо салоҳияти заруриро барои рушди минбаъдаи малакаҳои шумо фароҳам меорад. Биёед аз он оғоз кунем, ки барои кор бо хатҳо шумо бештар аз классҳои string, string builder ва string buffer аз бастаи JavaLang истифода мебаред. тавре ки мо медонем, ин баста ба таври нобаёнӣ ворид карда мешавад ва ба таври возеҳ ворид кардани классҳо аз бастаи JavaLang лозим нест. дар хотир доштан муҳим аст, ки ин классҳо ниҳоӣ, яъне final мебошанд. Хатҳо яъне string як класси тағйирнопазир immutable бо англисӣ аст ва ҳама гуна тағйирот дар ҳолат боиси эҷоди объекти нав мегардад. ҳар як объекти класси string дорои усулҳое мебошад, ки шумо дар слайд мебинед. String Builder ва String Buffer классҳои тағйирёбанда mutable бо англисӣ мебошанд, ки усулҳои худро барои кор кард ва кор бо хатҳо таъмин мекунанд. дар ҷадвал муқоисаи классҳои дар боло зикршуда бо ҳамдигар оварда шудааст. Бастаи regex дорои классҳои формате, pattern ва match мебошад, ки барои формат ва коркарди хатҳо истифода мешаванд. ибораҳои доимӣ барои ҷустуҷӯ ва иваз кардани матнҳо истифода мешаванд. ин слайд вариантҳоро дар шакли конструксияҳои мантиқӣ ва квантификаторҳо барои сохтани ифодаҳои доимӣ пешкаш мекунад. мо дар қисми амалии намоиш якчанд ибораҳои доимиро менависем. ҳоло биёед ба слайди навбатӣ гузарем. ҳамаи шумо на як бор мушоҳида кардаед, ки аксари вебсайтҳо қобилияти тағйир додани забонро доранд. баъзан баъзе аз сайтҳо вобаста ба кишваре, ки кӯшиши кушодани ин вебсайт сурат гирифтааст, забон ва формати мундариҷаи худро ба таври ҷодугарӣ иваз мекунанд. интернационализатсия ва маҳалсозӣ ё локализатсия ду консепсияи ба ҳам алоқаманданд, ки барои таҳиягарони нармафзор, махсусан онҳое, ки бо барномаҳое кор мекунанд, ки барои истифода дар танзимоти забон ва минтақаҳои гуногун пешбинӣ шудаанд, муҳиманд. Java дорои классҳо ва абзорҳои зиёде барои кор бо интернационализатсия ва маҳалсозӣ аз қабили Locale Resource Bundle, List Resource Bundle, Number Format, Date Format, Message Format ва бисёр чизҳои дигар дорад, ки метавонад ба таҳиягарон дар эҷоди барномаҳо кӯмак расонад. қисми назариявӣ анҷом ёфт, биёед ба қисми амалӣ мегузарем. мо дар бастаи less5 ҳастем. дар усули main класси string main се объекти класси string бо истифода аз созанда ва литерал сохта мешаванд. агар мо ба класси string дар бастаи JavaLang равем, мо класси колониро мебинем, ки созандаҳои зиёд ва гуногун доранд, ки ба шумо имкон медиҳанд бо роҳҳои гуногун объекти string эҷод кунед. инчунин усулҳои зиёди ҳалли масъалаҳои гуногуни кор бо маълумотҳои матнӣ мавҷуданд. мо баъзеи онҳоро дида мебароем. биёед баргардем ва барномаи худро иҷро кунем. дар усули асосии класси string builder main объекти класси string builder сохта мешавад. агар мо ба бастаи JavaLang равем ва ба эъломияи класси string builder назар андозем, мо инчунин бисёр созандаҳо ва усулҳои кор бо маълумоти матниро пайдо мекунем. бисёр усулҳои string builder аз рӯи мақсад ба усулҳои классҳои string ва string buffer монанданд. аз ин рӯ, вақте ки шумо онҳоро омӯзед, истифодаи усулҳои классҳои string, string builder ва string buffer барои шумо осон хоҳад буд. биёед баргардем. усули барҷастатарини string builder ва string buffer усули append мебошад, ки ба шумо имкон медиҳад, ки матн, рақам, аломатҳо, мантиқӣ ва қариб ҳама чизро ба охири мундариҷаи объекти класс илова кунед. усули main инчунин усулҳои reverse char add ва delete char add-ро дар бар мегирад. биёед барномаро оғоз кунем. класси string buffer ба класси string builder қариб комилан якхела аст. агар шумо барномаро иҷро кунед, натиҷа ба натиҷаи класси string builder шабеҳ хоҳад буд.
дар хотир доштан лозим аст, ки барномаҳои бисёрҷабҳа истифода бурдани string buffer тавсия дода мешавад. усули асосии класси формат main намунаҳои баромади форматшударо пешниҳод мекунад. Инҳо мисолҳои кор бо матн, рақам, сана ва вақт мебошанд. маълумоте ки дар хотира нигоҳ дошта мешавад ва маълумоте ки ба корбар нишон дода мешавад метавонанд гуногун бошанд. ҳамааш ба вазифа вобаста аст. чӣ қадар маълумот ё дар кадом шакл бояд ба корбар нишон дода шавад. аммо мо бояд дар хотир дошта бошем, ки маълумоти дар хотира нигоҳ дошташуда ҳамеша аз он чизе ки корбар мебинад зиёдтар ё баробар хоҳад буд. биёед барномаро иҷро кунем ва натиҷаро бубинем. усули мейни класси regexmain ифодаҳои доимиро тафтиш мекунад. розӣ шавед, ҷустуҷӯи маълумоти зарурӣ дар ҳаҷми зиёди маълумоти матнӣ кори осон нест. аз ин рӯ дуруст сохтани ибораҳои доимӣ маҳорати зарурист. дар ин барнома дар мисоли аввал ифодаи доимии оддӣ барои ҷустуҷӯи калимати ду аломатӣ ab дар матни англисӣ. дар мисоли дуюм ифодаи доимӣ барои ҷустуҷӯи калимаи аз 4 то 6 аломат бо ҳарфҳои хурди алифбои англисӣ квантификатор ва гурӯҳҳоро истифода мебарад. дар мисоли сеюм ифодаи доимӣ талаб мекунад ки калима бо ҳарфҳои калони алифбои англисӣ оғоз шавад. пас 4 ҳарфи дигар хурд ё калон вуҷуд дорад, 1 ё 2 рақам, пас рамзи at, аломати нуқта ва калимаи англисӣ company. тавре ки шумо дидед, барои кор бо ифодаҳои доимӣ классҳои pattern ва matcher ва усули match з класси string истифода мешавад. шумо инчунин метавонед оператори whileро мушоҳида кунед, ки ҳалқаи аввал тафтиш сипас дастурро иҷро кунедро эҷод мекунад. биёед барномаро иҷро кунем ва натиҷаро тафтиш кунем. дар папкаи resources лоиҳаи мо файлҳои property мавҷуданд, ки маълумотро бо забони тоҷикӣ ва англисӣ дар формати калидарзиш доранд. арзиш вобаста ба забони интихобшуда фарқ мекунад. биёед ба усули мейни класси resource bundle main равем. се объекти класси resource bundle барои тафтиши файлҳои vocabulary бо забонҳои пешфарз англисӣ ва тоҷикӣ эълон карда шудаанд. инчунин калидҳое ҳастанд, ки барои ҳар як объекти resource bundle як ба як даъват карда мешаванд ва дар консол намоиш дода мешаванд. як лоиҳа метавонад бисёр файлҳои амволро барои вазифаҳои гуногун дошта бошад, тавре ки дар мисоли мо файлҳои library. ман фикр мекунам шумо метавонед калидҳои боқимондаи resource bundle library-ро дар консоли худ мустақилона намоиш диҳед. дуруст? биёед барномаро иҷро кунем.